Ёрони азиз, салому алайкум. Имрӯз 12 июни соли 2025 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Чорбоғ, дар заминҳои беоби лалмӣ, дар назди палаки тарбуз ва харбуза. Дар ин қисми замин, ин қисми болош харбуза будааст, қисми поён ки сабз аст харбуза будааст, мобайнаш тарбуз. Ва ҳозир наздики харбузаҳо мерем. харбузаҳо аллакай нашонамо карда истоданд. дав мепартоянд ба наздикӣ. сар кардааст аллакай дав партоиро. гулхона дорад. вазъияташон ҳозираша хуб аст. гул карда истоданд. ҳамин боронҳояшон боронҳои зарар мекунад. борон сари вақт нев дертар бурид. заминро қалахш мегардонад. бинед, ин замин қалахш шудааст. не ки замина бинед, ин замин ҳамаш хокию борон аз болояш камтар қалахш кард. ягон зарар надорад. фикр мекунам нашонамояш нағз. нашонамо беҳтарин. ҳозир мерем пеши анамун буттаҳои капкабуд. унҷа нам ки бисёр аст дароз шудааст. инҷа гул кардааст. ана бинед, харбуза гул кардааст. ҳоли кани поён равем пеши анамун сабз. чӣ гап аст? ана ҳамдиёрини азиз, ин қисми поёни палакбай қисми болоӣ буд. ин қисми поёне ки намшин аст. инҷа одатан инҷа давидааст. инҷа давидааст. инҷа хеле давидааст. ҳоли харбуза мекоҳем кани ёнда меёбем дар дохилаш ё не. ҳамдиёрини азиз, ин гул кардаасту ҳаминҷа якта фикр мекунам пеш аз гул бошад. ранги харбузача ҳама пур аз гул аст. ин дав партофтааст. ин ниҳоят зич буромаданги мана гул карда хуб харбуза дав партофтааст ҳама ҷо. хай инҷа акун тоқа накардем харбуза ҷангал мешавад. ина бинед, ҳама ин гул аст. ранги харбузаш мешудаги гап аст. фикр мекунам ки бояд шавад. ман ба шумо баъд аз 20 рӯз боз навор пешниҳод мекунам. 20 рӯз як моҳ ва шумо тамошо карда мебинед ки ҳамин харбузаҳои лалми мо вақти тарбуз чӣ хел мешавад. набинед пурри гул. инро 10 май коридагӣ будем. ҳамдиёрони азиз, 10 май коридем. нашъонамояш ниҳоят нағз. ана ҳамин қисматда боқача буромада рафтудааст. ана харбузача худо хоҳад ин харбузачаҳо баъд аз як моҳ ман ба шумо нишон медиҳам. ва агар натиҷа дод дар ҳамин заминҳои лалмӣ яъне ки кор мешудааст. дидед? хай ҳамдиёрони азиз, якун дигар тарафашро нишон медиҳам. анами мобайн тарбуз аст. тарбузе ки тухмашро мо аз бозор харидем. инҷа харбуза, мобайн тарбуз бо харбуза. лекин ин қисмати заминро ана инҷа ана ин заминро мо тухмашро аз деҳқон, аз ёвон гирифтем. аз тарбузпарваро ки дар замин тарбуз мекунанд. тарбузи сиёҳ аст ку қадима тарбузои тоҷикӣ. ин анамун тарбуз аст. ин бо нашонамош беҳтар. ин буқача шудагӣ аллакай дав партофтааст. даваш аллакай 30-40 сантиметр шудагӣ. як қисмаша бинед. яъне ки ин тарбуз бо бақувваттар мебарад назар ба дигар тарбузҳоро. ин албатта мебандад. албатта худо хоҳад мебандад. мо инҷа пур мешавад. ҳамин замин бовар кунед, ин замин наметобад. ин дав мепартояд, панҷа мезанад. ин замин сиёҳ мешавад. сиёҳ гуфтам, сабз мешавад. набинед? акнун ба гулкунӣ шурӯъ мекунад. гулхона дорад. ман дистодем ки башро якта нимта мекушояд. اینجا خربوزه غلطیدگی دونه خربوزه
тарбуз якҷоя, якта харбуза, якта тарбуз. Ана ҳамдиёрони азиз, ин аст нашъонамои палаки лалмии мо. албатта подписатсия кунед, ман боз наворҳоро ба шумо нишон медиҳам, давом медиҳам. ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. хай маъқул шудагӣ бошад, ягон гап нависед.